ассалому алайкум дӯстон, мардам, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Сауду ТВ. Имрӯз 9 марти 2026 сол як хона наворатон мекунам. Бародари азиз, видеонавора бодиққат тамошо кунед. ман дар бораи хона полни маълумот метавам. баъд дар давоми видео соҳибхона хушрӯ карда, мулоим карда бо худаш нишон медиҳад. дар вақти видео кардан мақсад ки маълумоташа гуфтан мегирад. тамошо кунед бачаи азиз. хоб дӯстон, пешакӣ дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. рақамҳои соҳибхона тарафи дасти чап, тарафи дасти роста рақамҳои Сауду ТВ барои реклама муроҷиат мекунед бачаи азиз. аввал лайк монед, дар канал подписатсия кунед. баъдан ами хона ба ҳамин нарх арзанда ҳаст ё ин ки нестай, фикротона комментария мекунед. навора шурӯъ мекунем бачаҳо. мо дар шаҳри Ваҳдат, навори мо аз шаҳри Ваҳдат аст дӯстон азиз, ки хонае ки мебинен бо тамоми санъат. ай нархи зӯрай дӯстон, нархиш дар ахир шай хушрӯ видеоро тамошо кунем, баъд нархша мегем. ду этажа ҳай, яъне ки обши 9 дар хона дора, масоҳати замини калон 6 сотиқ замин дора. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Хуҷабойқул, аз район то хонара мегӯяд 4 километр роҳ масофа дора. туда обратно 8 километр мақсада. чӣ хел мебинен баъзе хонаҳо деволошон бо тахта қатӣ кардагӣ, мақсад расход карданда. расход кардагӣ хеле положение мешавад, ҳолат мешавад, сум дар кор мешавад, мефурӯшанд. 9 хона 6 сотиқ замин, роҳ асфалт, наздикии масҷид, наздикии мактаб, медпунк, сари роҳи калон, якум дуюм ошёна, ду ошёна, боз ҳамоми отдельный, кухни, ошхона, оғилхона, ҳамаш дӯстон ҳастай. ҳоҷатхона, даруна, беруна, оби мехӯрданӣ, ду намуди об доранд дӯстони азиз. хонаҳо 6 ба 3, 9 дар хона, 6 сотиқ замин. занг бизанен, ака қати чахчах кунен. ака гапма тамом шид, далши ами соҳибхона бо айаввал видеора мақсад наворатон мекунад. хушрӯ тамошо кунед дӯстон. баъдан ки маъқул боша, аз думи канали мо дӯстон ба дили пур муроҷиат кунед. хонаҳотонам метавонед омодаам хеле навор кунед бачаҳо. ҳама каса хушрӯ тамошо кунед навора. хонаи навбатӣ мо дар Ваҳдат, дар деҳаи Хуҷабойқул, хона дуошёна. боз як магазини дигаам дора, магазини хӯрокворӣ. медроем ба дуруни хона. меҳмонхонаш, меҳмонхона, меҳмонхонаш. дукта меҳмонхона, якта меҳмонхонаи занакона, якта мардона. ин ҳолиш. اینجا یک خونه دیگه. این کухниш. این پاگری جای بانکامونی. بانیا ایناش حاجت خونه، ایناش همجام خونه، ایناش دیدان خونه. من با یک تا دیگه حاجت خونه. بعد اوغلم دوره. میگذاریم به خونه. کلیدار پیچکش از اینجا میشد. پیچکش لیسینسه
لسینساش این خونهاش این یکم خونه اینجا بانیا هسته دوشه اوی کرد یکم ایتاج من این با دیوم ایتاج میبرود دیوم ایتاج دیوم ایتاج لسینساش های درومه این دیگم خونش من این دیگم خونش با درون های 4 خونه آبشید تو بالا ده